ассалому алайкум дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худо созем хубем. Ва чӣ хеле ки дар болои экран дида истодед, шукронаи худо ма боз як звани нав буромадам, як звани нав гирифтам, звани лидерӣ. Дар ин компания бениҳоят кор осон буда. Барои ҳамо шумоам фикра бисёр накунед, биёед ҳамроҳи мо кор кунед. Ман дар аввал фикр мекардам кор душвор аст. Вақте ки корро меомӯзам ба шумо бениҳоят осон аст. Барои ҳамо фикрҳои ҳар хел накунед, якум биёед якбор бисанҷед, ҳатман ки ба шумо ҳам маъқул мешавад. Ба худ боварӣ дошта бошед дӯстони азиз. Ва дар ин каталоги ҳозе ки сар шидага ҳамин рӯз мега аксия рафта истодааст. Кадоме ки регистратсия мешавад, кадоме ки харидорӣ мекунад, анамин тӯҳфаҳое ки дар болои экран истодаги, ба ғайр аз скидкаҳо, ба ғайр аз аксияҳо метавонед шумо дар ҳамин мега аксия иштирок кунед ва соҳиби яке аз ҳамин тӯҳфаҳо мегардед. Ва чӣ гуфтаниям дӯстони азиз, маҳсулотҳое ки компанияи Фабеле мебурорад ва кремҳо бениҳоят дар ҳамин хуб аст барои ҳамо, барои харидорӣ кардан ё ки барои кор кардан дар ҳамин номерҳои болои экран буда нависед. Ва хабари дигаре ки барои шумо дорам, аз ҳамин шонаҳо 3 шона буд. Дар як розыгрише ки иштирок кардем, ба ғайр аз лидер шиданам, бо дар ҳамин розыгриш ман иштирок кардам. Ай Таманно, Золотой директор, Ҳози Рубияни директор шид, табрик мекунемша. Анамин шона, як таи ҳамин шонара ман дар розыгриш номам буромад, бурд кардам ва пули шонара боша ба мара равон кард. Худам иншаллоҳ ки ягон чиз закас мекунам дар пули Таманно барои ҳамин шона гузарондагӣ. Ва барои чӣ духира мондам, духии бениҳоят хубе ки ҳамин компания ба ман бениҳоят маъқул аст. Ман бениҳоят амира ба ҳама пешниҳод мекунам, ба ҳама хонагиҳо ё худам дар кай ки ман духӣ харданӣ шудам, ай ҳамин духӣ мехарам дӯстони азиз. Агар ки хоҳед амира харидорӣ кардан, аксия рафта истодааст, марҳамат нависед. Зодрӯза бошад, тамошо кунед. Зодрӯзи Соня муборак. Субҳатон бахайр дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. имрӯз 2 октябр Соняи мо 14 сола мешавад. Мо шамаки 1.4 наёфтем, барои вай 14 танҳои хеле мондем. Соняи мо ҳуф мекунад. хай фақат қанд мондем, барои ки кӯдакомон фақат қанд мехӯранд. 1, 2, 3. ура! ина чӯҷои мо ё фақат дер мехестанд, ин рӯзҳои барвақт хестаган дер рождения паша пуфакдам киден. ҳозир хай тӯҳфаомонам нишон медиҳем, ҳайрон нашавед. торти харида, барое ки ҳозир мо торт напухтаистам. имрӯз дер рождения паша бо дер рождени Фаризам аст. Барои вай ваям ҳуф мекунам. 1, 2, 3. Молодец! Ту дӯст дер рождения нест. мо ира гуфтем ки якумушки ира мо пурсидем чӣ бихарем, гуфтем дӯстони азиз гуфт ки ними хеле бихаред. Ма тамом мада ҳичи дар кор нест гуфта. Ба хеле харидемша моҳра қати ҳамун чиёш. баъд мо хумон падарка ҳамира харидемша. бояд маъқул боша боша. Акаша. بعد یه بسیار دیگه شیرینی دیگه شیرینی های که سونیا نهار نبینه که میگه کت
бо хоҳарошам дераждаи дорам хобо ёдам хеле гирем. А пешти с днем рождения бугохи? Фарид? Сари хаста деда рафт. А чон с днем рождения. иҷоди мовқити маҳваш дарс тайёр кардастем. муаллимаш гуфт худош бинависа. барои му якум ба қалам менависа, бай болош ба ручка. барои дасташ туғри шидан. ягонташа хато кард, кур мекуна, бо ай сар менависа. ду рӯз дам гирифта, бо рӯз навистеста, гира када. дар ҳамиҷа бошад дӯстони азиз, влоги имрӯзамонат ба хотима меёба. дар паноҳи худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад. боз ҳам мегӯям ки фикр бисёр накунед, биёед ҳамроҳи мо кор кунед. бонувони азиз, кор душвор нестай. бисёри бад фикр накунед. фикри бисёр дар кор нестай. биёед бисанҷед, бибинед. хайр дӯстони азиз.